Салом алейкум, бародаро. Ма админи канал ҳаматарафа тиҷи бо шумо короче як сайт нишон метем барои пул кор кардан. Медроим бачахҳо пул кор мекунед. Ҳаматон медонед AliExpress. Медроин AliExpress регистрация мекунед. Вақти регистрация кардем ин меню шумо меброяд. Мобилни бонус намедроем. Мобилни бонус таки дромадем. Короче наштаги амҷа ки получите 8 монет завтра. Ма имрӯз гуфтагим 5 монет барам камара мега ки пага бо 8 монет диги. Нами сторачаи зарди болода як нишон диги якм боли медроем. Як ҷои галачкада як та монет аст. Мегирем намира шумо мега ки пага 5 монет диги. Пага медроем 5 мегирем. Бо рӯзи дига 8 мегирем. Хеди 16 та. Агар бе пропускат ҳар рӯз бигирем ҳар рӯз 16 та. Баъд дига гирифтан мегирем. Агар як рӯз пропускат кардем бо айсар як мешавад. Вақти монета гирифтем медроем денежни деревада. Денежни деревада ки дромадем. Амҷа як дерева мешинонем ё нами се та савзат бора. Ан як дерева мешинонем. Вақти ки монитора сабат кардем короче ҷои 0.5 ко ҳамин ҷои 0.5 даш ҳар рӯз як монет 2 монет 3 монет қати ҳамин дарахтона об метинем оно болода время ку через 4 соат мара мега ки бояд об кунем дарахта. Короче об мети як монет қати об мети 2 та 3 та бонус мета. Айма ози 31 ай. Ҳамки 1000 рош мекунӣ 1000 та монет мегирӣ. Ҳамки ҳар рӯз шунондан мегирӣ короче. Баъд медрой метунӣ ки монето қати сума фақат партифа наметунӣ. Фақат метунӣ ки монето қати чӣ заказ кунӣ. Допустим ина нами наушника мегирем медроем нами наушникда вақти монитора ҷамъ кардӣ 1000 ҳам дарахт 1000 шид значит 1000 монет дорӣ. Медрои дар наминҷа 1999 монет. Короче ҳамин наушник 2631 рубл месяца метунӣ ки 1999 монет қати ҳамин наушника заказ кунӣ. Заказ мекунӣ ай любой почта мегирӣ. Чи Россия боша чи Тоҷикистон. Короче ҳам хеле любой чизе ки дар кора медрои айинҷа ба ҳамин монитор заказ кардан мегирӣ. Бе ягон фенду бе ягон чия. Барои ки бародари ма худам подпоид кардем чанд чиз заказ кардем. Чанд чиз заказ кардем гирифтагием яъне соат заказ кардем. Чанд чиз заказ кардем бе ягон фанду бе ягон чиз гирифтагием. Так что амира советом метам. Бародари дар канали ҳаматарафа тиҷи обуна шуданро фаромӯш накунед. Мофи сарбаланду хонобод бошед.